Муҳтарам афсарон, сарбозон, медонедтон чӣ? Ма ҳамин баъзе қисмҳои ҳарбӣ ба масалан вақте ки мебиён хизмат мекунам, бо ай хизмат мегирезани хеле. Мана ҳамин аблаҳ хезай ҷон. Ин додари ман. Ман чиба махсус назди ҳамин қисми шумо овардам, назди мега қисми низоми шумо овардам. Аз рӯи ҳамон ҳисоб наҷум, аз рӯи баъзе ҳисобу ҳасад, яъне ба воситаи ҳамин радио телевизион гуфтан қисми ҳарбии шумо ба беҳтарин сарбозо хизмат мекунанд ва зиндагиашон нағз, хурду хӯрок нағз ва хеле ҷавонои серғайрат ҳам ҳастанд. Барои ҳамин ман пачақа овардам ки назди шумо ба қавлу қасам хӯрад ки дигар аз хизмат намегурезад. Хизмат бурдам, мондам, як ҳафта бо гурехт. Як ҳафта маҷбур мекунам ки бигрезӣ. Чаро маҷбур мекунам? Ҳамиҷа, ин ҳамиҷа. Чӣ шуд? Унам казарма. Унам казарма воқеа рӯй дод. Ман барои ҳавай ман имрӯз додарма гирифта овардам ки барои чи ина ранҷон ки ва чӣ маҷбур кард ки аз хизмат гурезад. Ин хона бараф медонтон чӣ гуфт? Ин хона бараф гуфт ки ман гуфтам чӣ ба гурехта омадӣ? Бача, охи ҳамин ҳар шаб соат 10 шавад командир медурад, мегӯяд ки рота отбой. Отбой мега, рота отбой мега. Командир гапа мега. Отбой мега. Отбой мегӯяд. Баъд ма отбой. Ана баъд исто. Ана баъд командир мерафт, 20 дақиқа пас ки меомада? Мина о якум рота Зоир, а якум рота. Баъд мега рота подъём. Зоир меомад. Чӣ мегӯяд вай? Баъд мега рота подъём. Баъд мехезонам. Зоир ки вай? Инам ҷа якум рота ҳаминҷа. Дем била қариб. Кали Зоир? Унам ҷа. Нигоҳш накун бо. Не, не. Ин сомон ай. Ё сомон, ё сомон ай. Ӯ сомон қатиму мегреза фақат сомон. Ҳол медонӣ ба чӣ хеле мешава? Баъд мега ки рота подъём мехезона, мега ана ки туй сар шид. Зоир мега. Чӣ хел тӯй мешад, а? Ин ман хел гуфт, мо бовар накард, падару модарам бовар накард, ман бовар накардам. Ман омадам, бари ҳавай овардем, гуфтем кали гӯш кун, чӣ хел тӯй мешад? Виҷдони солим нами сомон апурд. Баъд мега туй сар шид мега. Чӣ хел тӯй? Мега туй. Туй мега сар шид, як қисми низоми ба тӯй мешад, я? Қисми низоми ба тӯй мешад. Як салата шом мекунанд, як тагаш ҳар рӯз. Баъд, баъд як каскаи оҳани немисира дасти наву Амиршода медани ҳофизай. Баъд мега як солдат чӣ мешавад? Ҳофиз мешавад? Ҳофиз, ҳофиз нами. Яки дигаш? Як тагаш доирачӣ. Доирачӣ. Хуш. Амиршо ҳофиз. Хуш. Яки дигаш? Як тагаш ша мешавад? Як тагаш арӯз. Тоба кардам худоӣ. Баъд? Баъд маро мега вай вай шаҳ шуд. Вай вай шаҳ шуд. Вай домод, ана вай доирачӣ, вай ҳофиз. Ту чӣ дард дорӣ бегурезӣ? Баъд ҳамун Зоир меояд мега ки як музаи нави размери 54 ҳамун хеле вазминяе ки ман мега ки дар сари китф беги ту камерачӣ мешавай. Мега ки ту я съёмка мекунӣ мега. Ту яку аз куҷо овардӣ накун? Ака гӯё ки ту телевизиони Баҳористон овардан. Як тагаша саркоркардон мега ки мешавад, монтаж мекунӣ, аслан мешавад. Вой худо. Баъд, баъд, баъд мега съёмка сар шид. Хай ба мушкил меяква? Охир вай мана ҳофиз шуда, доира шуда, келин домод шуда, ҳамин 300 грамм мӯза мушкил намехе кардан, а? Э, ҳам вазминай, ҳам бародар азиз, баъд мо мега ки ранги найтари кранайку, мо мега нахели ҳаво, нахели ҳаво буги съёмка ку, уҷа ҳеҷ ҷой баромадани нест. Ана баъд бугу ки чӣ хеле мешава. Ана ку баъд чӣ хеле баландӣ мебояд. Баъд дида як касе аст Ҳасан Сироҷов. Ҳасан Сироҷов. Ҳасан Сироҷов. Баъд мара мега ай боло съёмка ку, мегум охи ман кран нестам. Баъд мега ки меволад кран шай. Баъд мегум ова, мега чишмата пӯш. Чишмама мепӯшум. Ҳамин тай манам ки меварорам. 2 дақиқа ҳавода ҳам хеле съёмка мекунам, тилопас мезанам зиминда. Ана баъд ҳам хеле мешам охар шав. Хай мушкил мекунам, ҳамин хел кардан буромада фуромадан мушкил мекунам? Э, ҳех, ман ҳамаи дарди ба хай. Баъд саҳар мешава, баъд ҳам дембло меояд, мега ки инҷа камерачи ки буд? Баъд мегум ма. Баъд мега ки братчика, кастай туя биёр тамоша кунем. Ана кастаро биёв тамошо кун.